расман муҳориба дар вазни ним сабук байни Брайан Ортега ва Яир Родригес рӯзи 16 июл дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Бенил Дариуш гуфт ки агар муҳориба байни Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра баргузор гарда, ки ғолиб шуда метона. ростӣ душвор аст гуфтан ки кадоме аз онҳо ғолиб шуда метона, чунки мо ягон маротиба дидагӣ нестем ки Ислам худро чӣ гуна ҳис мекуна вақте ки ба ӯ фишор карда зарба мезананд. Чарлз ин корро карда метона. ӯ ҷангвари ҳамлакунанда аст. савол дар он аст ки оё Махачев Оливейраро ба замин афтонда, дар он ҷо ба ӯ фишор карда ва ӯро шикаста метона ё не? агар чӣ гунае ки ман тасаввур мекунам ҳамон гуна Чарлз ба Ислам фишор куна, пас барои Ислам дистансияро наздик кардан хеле душвор мешавад. барои ҳамин агар ки ин муҳориба баргузор гарда, пас муҳорибаи хеле шавқовар хоҳад шуд. албатта ки ман бо Ислам Махачев ҷангидан мехоҳам, аммо агар ки ба ӯ Чарлз Оливейраро диҳанд, пас ин муҳорибаи шавқовар мешавад. ман ба ғалабаи Ислам боварӣ дорам, аммо боварии сахт не, балки камака, гуфтааст Дариуш. топови ҷангвари UFC дар вазни ним сабук Гига Чикадзе гуфт ки барои чӣ рӯзҳои наздик ба корейский зомби визов дод. ман фикр мекунам ки агар корейский зомби боз як муҳорибаи дигар гузарондан хоҳад, пас муҳориба бо ман барои ӯ ягона вариант аст, чунки ӯ баъди муҳорибаи ман зидди Катар нисбати ман ҳар гуна суханҳои ноҷо гуфта буд. медонед, баъди мағлубияти ман дар муҳориба зидди Келвин Катар бисёриҳо ҳар гуна суханҳои ноҷо заданд, аммо корейский зомби махсусан суханҳои зиёд гуфт. барои ҳамин ман дар ҳақиқат бо ӯ дар қафас вохӯрдан мехоҳам, гуфтааст Чикадзе. хотиррасон мекунем ки ҳам Гига Чикадзе ва ҳам корейский зомби дар муҳорибаҳои охирони худ шикаст хӯрда буданд. Гига Чикадзе дар муҳориба зидди Келвин Катар, а корейский зомби бошад дар муҳориба зидди чемпион Александр Волкановский. 14-ум рақами рейтинги UFC дар вазни нимёна Мишел Перейра баъди ғалабаи худ дар муҳориба зидди Сантьяго Панзинибио дар турнири UFC Fight Night ки рӯзҳои истироҳатӣ гузашта баргузор гардида буд, назари худро ба сӯи сеюм рақами рейтинг Ҳамзат Чимаев равон кард ва гуфт ки ӯро ба воқеият баргардонда метавонад. ман ҷангварони вазни худро на он қадар назорат мекунам. ман Гилберт Бионсро мешиносам, Камару Усман, Колби Ковингтон ва Ҳамзат Чимаевро медонам. ва медонед чӣ? агар ки ба UFC боз як ҷангвари дигаре дар кор шава ки Чимаевро ба воқеият баргардона, чӣ гунае ки ин корро Гилберт Бионс карда буд, пас ман тайёрам ки ин корро кунам, гуфтааст Мишел. хотиррасон мекунем ки ҳам Мишел Перейра ва ҳам Ҳамзат Чимаев дар UFC 5-тои ғалабаҳои пайдарҳам доранд, аммо дар рейтинг ҷойҳояшон хеле фарқ мекунад. Ҳамзат Чимаев дар ҷои сеюм қарор дорад, а Перейра бошад дар ҷои 14-ум. дӯстон, баъди муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бионс, бисёри ҷангварони вазни нимёна ба Ҳамзат Чимаев визов дода истоданд. то ҳамон муҳориба онҳо ягон таъшон бо Ҳамзат ҷангидан намехостанд. акнун боша бисёри онҳо худашон ба Ҳамзат визов дода истоданд. ба фикри шумо дӯстон, сабаб дар чист? ҳатман фикротон дар комментария нависед, дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.